салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло бахайр бошад. духтаракон бозам навори имрӯза ҳаст. барашка бисёретон мепурсиден хамелеон ду намуда духтаро и бе хамелеон шай хамелеонов яъне ки сифати дуюм шай духтаро ин қатора диден айно розви саркаги то иҷара 95 сомон духтаро байни хамелеон якум сорти тоза шай хали блеск метя аҷоиб расветва фасонаи расветкуш айно фиолет свиш саркаги то иҷара нархш 110 сомони нархи дона шай каси обтоби мегире бояд чи арзон мекунем. нархора гуфтам духтаро сурат надорам, хоҳиш мекунам ай видео скриншот када рӯй кунем. ба сангдорош ҳаста духтаро нигоҳ кунем 150 сомони ин модело ина сангошон чанам дай нусхаи лола хелиай ҳозираш ба ҳамин нархи наво хамхали барашкоя дорем духтаро хамелеониш ё хамелеон якум сорта ина расветкош салати кабути осмонӣ сиём оранҷеви хулоса чанд та ранг дора. ина нигоҳ кунем духтарако кадомаш дар кора марҳамат скриншот када ватсап да партоен даставка равон мекунем духтаро.